Салом Дустон, хуш омадед ба канали TAJ Karimov. имрӯза барномаи мо дар бораи Калонтарин Оила дар олам ба ҳисоб меравад. Дар иёлоти Мизорами Ҳиндустон оилае аз ҳама калонтарини олам ба сар мебарад. Сарваи оила як мард буда, ӯ соҳиби 39 зан, 94 фарзанд ва 33 набера мебошад. ҳамаи ин аҳли оила 167 нафарро ташкил медиҳанд. Сарвари оила Сион хам на танҳо пешвои оила мебошад, балки барои онҳо сарвари тоифа низ ба ҳисоб меравад. барои хӯрондани ин оила танҳо барои хӯроки бегоӣ 220 кило биринҷ, 130 кило картошка ва 30 то мурғ меравад. мутаассифона Сион хан аз диабети қанд ва гипертония азият мекашид. шоми якшанбе беморро аз хона ба клиника бурданд ки табибон ӯро мурда эълон карданд. айни ҳол Сион хан дар қайди ҳаёт нест. дӯстон, барномаи мо дар инҷо ба охир мерасад. агар барнома ба шумо писанд омада бошад, пас лайки худро бигзоред ва дар комментария фикрҳоятонро нависед.